ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азизу меҳрубонам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. ана ман боз пайдо шудам. ҳамаи шуморо ман ба канали худам хушомадед мегӯям. боз ба канали ман хушомадед дӯстони азизам, ва раҳмат ба ҳамаи шумо ки то ҳол маро мепурсед, то ҳол дар канали ман ҳастед, аз канали ман набуромадед ва бисёр маро мепурсидед. ина духтаро манам пайдо шудам. якчанд отпуск гирифтам, якчанд дам гирифтам. имрӯз камтарак тасмим гирифтам ки биё ман кани дар каналам як влог карда партоям. ҳамихел яке хушам пайдо мешудагист. аз хуш рафтам, дигар намехоҳам ки ягон влог кунам партоям дар каналам ҳамихел мондааст. ва рости боз хостам ки канали худамро фурӯшам ва якчанд одамҳо ба ман навистанд ки каналатонро нафурӯшед. оста ягон вақт як влогам карда мепартояд, дар кор мешавад гуфта ман боз камтар фикр кардам, тасмим гирифтам ки каналамро нафурӯшаму хотя би оста дар чанд қадам бошад якта влог карда партоям дар каналам. ва ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. хай шумо ҳам ҳолати маро медонед, мефаҳмед. ҳамихел отпуск гирифта хела дам гирифтам. ва духтаро ҳозир мехоҳам ки барои шумо як-ду чизҳои гирифтагиро барои ниникак нишон диҳам. бо ман бошед. дӯстони азизам, мехоҳам ки як-ду чизи хариди худамро барои шумо нишон диҳам. барои кӯдаки навраҷони михел чизако харидорӣ кардем. моям оста онқадар бисёр не, михел камтар чиз харидам, барое ки аз инои Микаил беҳад бисёр чизҳош ҳаст. барои ҳамин қадар бисёр харидорӣ накардам. он чизе ки ба ман махқул шуд ҳамоноя гирифтам, ҳамоноя харидам. он чизе ки ҳоли ба мо дар кор нест харидорӣ накардем. ва ҳамон либосакое ки аз Микаил ҳаст ҳаваякоя мепӯшонамша. иншалло ки бо оста калон шудан ки гирифт боз мехарем. акнун ки инҷода ман ҳама чизаша буровардам, хостам ки нишон диҳам. барои випискаям хеле вай харидам. камбизон чаҳак, качи шапкаш. ин чӣ хел хушровак аст. рости ман дигар намоташа харидорӣ кардани будам, а онаш набуд. хел заказ кардам, наомад. ва го вақт ки мехостам ки заказ кунам, он чиз тамом мешуд, пайдо мешуд, ман наметонистам харида, пул набуд. ҳамин хел харидорӣ накардам. баъд ҳамина дидам беҳад ба ман махқул шуда ки хел светаш кабута ки хушровак аст. дар инҷа кабути тёмни тофтеса, лекин ин худаш светаш кабути пастак аст. ина ман ҳамаи ҳамин чизое ки мебинед бисёраша ман аз сайти Wildberries заказ кардам. дар сайти Wildberries беҳад ҳама чизо арзон мешудак, беҳад чизош арзон шудаги аст ва ҳамин чизако беҳад ҳам качествашам нағзу ҳам бо нархи нағз дорад, нархе ки ҳама харидорӣ карда метавонад. амихел хай камбизонча кати шапкача барои виписка. иншалло ки боз ман оли як рӯз дигар видео мекунам. барои родом чӣ дар кор аст, чӣ гирифтам гуфта нишон медиҳам. бо амихел дуд вай комплект изорча кати куртач вай боди. инашам бинед чӣ хел хушрӯ, беҳад качествои нағз. инашам ай Wildberries заказ кардаги ҳастам. ҳамин сайти Wildberries осон заказ мекунӣ, як рӯз ё ин ки 2 рӯзда меояд, мерад ай пеши хона монда ҳаст, ҳаминҷа гирифта мебиёям. ман хел заказ кардам. ин ба фикрам размер 68 будааст. ман камтар калонтаракша заказ кардам ки кӯдаки майда чӣ хел аст дарав калон мешавад. барои ҳамин майдаи бад, на майдаи бад заказ кардам, на калони бад. хел вай якта комплект. инҷода бо якта ин намуди комплекта заказ кардам. ина сета чиз дорад. нишон диҳам. инашам беҳад качествои нағз дорад. хел материалаш беҳад нағз. инаш изорчаш неки хел маҳкамак нест, кушодаги аст. хел бо шапкача кати. бо инҷода хай аз магазин харидорӣ кардам. ҳам хел изорчаако, бозам хел куртачаако барои вақти таваллуд мешавад.
на первое время. Я ай магазин гирифтам, ай магазин харидам. Намедонам кадом магазин буд. Аниншам аз магазин харидорӣ кардам. Бинед чӣ хел хушрӯча аст. Инашон хел дасташ вай дорад. Вақте ки кӯдака пӯшонди, метавонӣ ки маҳкам кунӣ. Бо ду донаи дигар шапка харидам. Ино шапка ко хела буд нехаридагӣ будам, хел истодааст. Ино ба фикрам калон, не ки хай оста мешад. Бо инҷа да як чанда плёнка харидам. Ино плёнкаи резинӣ, беҳад нағз. Вақте кӯдака люлка мекунӣ, беҳад нағзе. Иноям ман ай дочки синочка харидам. Иноям арзон шудагӣ буданд. Ду донаи ҳаминоям ман 199 рубли харидам. Бинед чӣ хел арзон шудагӣ буд. Ин хел резини аст, медавани. Бо инҷа да дутаи дигар ин хел носкичако заказ кардем. Аз сайти Вайбрес хеле гуфтам. Ҳамаи ин чизоя қариб ай ҳамаҷо заказ мекунам. Чизе ки дар кор бошад мебинам. Заказ мекунам, даро мебинам. Хел носкичакои равсаки хушрӯ. Агар кадоме ки надонад вай сайтро, хел скачат кунед ва даромада бибинед беҳад чизои нағзи хушрӯ дорад. Боз анан хел дутаи дигар бинедкичако заказ кардам. Бинедкичакои майдаҳат. Чанд харки ҳастанд. Хушрӯчаиноям дута парчкача хел 200 чанд рубл буд. Ба фикрам ноя заказ кардагӣ будам. Хоса ҳамин қадар чиз харидам. Вале бо иншалло ки ягон чиз дигар ки харидам боз ба шумо нишон медиҳам. Иншалло ки боз сумкаи родомро ки бо ҷамъ кардам чизоша бо ба шумо нишон медиҳам. Шояд ки ба касе дар кор бошад мебинад, ба касе ки лозим бошад тамошо мекунад. намихел дӯстони азизам. Айна ин либосако бошад дӯстони азизам. Ино ҳамаш либосои Микаилҷон. Даза инҷа ҳаст либосое ки аз бачаи апам мода додагӣ буданд. Вақти Микаил таваллуд шудагӣ буд. Ҳамон либосҳоям бисёр ҳаст тайда инҷа. Ҳамин хел наваки хушрӯ. Қадар ки кӯдак дарак ки калон мешавад. Нами яду бор ки мепӯшонӣ кӯдак калон мешавад. Гирифта шушта таҳ мекардам да мемондам. Баъд хонаи апам бурдагӣ будам. Бо ки дар кор шудам, бо гирифта овардам шона. Намихел инҷа да чандта шапкача ҳаст. Намихел шапкачаако. Инҷа да ҳама изорча ҳасту вай. Нечхел хела чизо ҳаст. Барои ҳамин ман қадар бисёр чиз нахаридам. Иноя ки пӯшид, калон ки шуд, бо оста мехарамша. Я вақт Микаилҷон ҳамиқа буд, аку ҳозир калон шудааст. Бо иноя иншалло ки додараш мепӯшад. инҷа боди бисёр аст. хел куртачаакои остин дорако майдачаак. ин хеле бисёр аст. Камизончаак аст. инҷа да ҳамаш ҳамин хел. инҷа да бо калготкичаак аст. хел майдача. наскичаакое ки кадомаш ки нағз буд гирифта шушта мондам. ино ҳамаш шуштагӣ утӣ кардагӣ аст. мен ҳамаи дар пакет мондам. ҳамаша бо баровардам ба шумо нишон додам. хел дӯстони азизам, имрӯз хостам ки камтарак влог барои ҳамин хел влоги хонагӣ сиёмка кунам. влог кардам. ҳамин хел чизакое хостам барои шумо ҳам нишон диҳам. ман худам рости хел чизои нағз мебинам. ягон кас дар влогаш мепардояд, ман беҳад нағз мебинам, тамошо мекунам ва ба фикрам ки шумодан интересни аст. ва аз худованди таоло мехоҳам ки он нафароне ки кӯдак надоранд соҳиби кӯдак шаванд ва онҳоям худованд ҳамин рӯзоя насиб гардонад. худоҷон ба ҳамаи бефарзандон фарзанд насиб гардонад. ҳамин рӯзора ранги мо ҳам онҳоям бубинанд. ҳамин рӯзои хурсандиро. ана ин бошад конверти мо акун барои родон, барои випуска родон баромадан. инам конверти Микаил аст. барои Микаил харидагӣ будем ин конвертро. хеле ки он қадар дар кор нашуд. ҳамин як бор айродон баромадан дар кор буд, тамом дигар ина истифода бурдагӣ набудем. ҳамин хел ҷамъ карда мондагӣ будамша.
бинед чақар джинс шуда. Ина як бор утик мекунам. шуштагӣ аст, утик кардан дар кор. баъд ина мегирем иншаллоҳ ки ба ҳамин айби родон мебаронем. ана ин либосакаш паси ҳамин дар виписка мепӯшонем ша. ман хел дӯст дорам.